Garin yay base ya bu garin. Ay. Guşke mır. Ebrajon yamin mümkün et ha. Xını xulesam kurkatanamit yamin turşum. Ama yakın söz me baxşı yam ganda yaxkadesam kurkatanamit yapuşayım. Салом алейкум бародарон азиз, хуш омадед ба канали Neka. Имрӯз ман барои шумо як пранк сиём кардам. Як не, то есть якчанд та шаҳри Душанбе сиём кардам, пранкҳои Душанбе. Ба гуфти худам пранкҳои бомбез не бародарон, барои чӣ? Барои ки то охир тамошо кунед, то мефаҳмед. Может быть, дар назари ман бомбез мебошад. В общем, тамошо кунед, дар комментар фикр худотон нависед, лайк, пайк, ҳама тарафа хай, подпискара биҷиқени барои мо я ёрдам мекалонай. Спонсори видеои имзои мо ширкати 1x промокоди Neka-ро агар дар вақти регистрация истифода баред, ба шумо 5000 рубл бонус меояд. Гапа бисёр намекунем бародаро, пранка сар мекунем. Гӯш киса? Тиди намара зан зади? Чӣ? Тиди намара зан зади? Ин ҳамин ҳози телефон аст, ту мара зан задеси, даибат сакадеси, барои як арӯз чида? Ягон чи хато накарда, ин ҳамин ҳози телефон аст, ту бед, ҳози ту мара зан зади. братан, хато кардӣ гуфтаистам брара. Гарин яй бейс, ягон гарини ту? Чӣ механди? Чӣ мақсад дорӣ? Мақсади ман ки чӣ одам изватам ки омадам ту гуфти ки ин ҳамин куркаи сои дароз дорам, ин кали красовки сафед дорам. Фаҳмидӣ? Ки дар инҷа куркаи сафед дорам? Ман красовки сафед надорам, ин ҳеҷ кана дорад дар инҷа. Фаҳмидеси ки мара ту гарени бошӣ ку во мехӯрем. Не, на самом деле ту ку я мирғи, медонӣ амира? Ту фамилияд мирғай, дар ҳамун рожат маълум ай паспорта нигаҳ ки кира мебинӣ. Гӯш ки воимагӣ наки. Айра бе, марди ина биё во мехӯрем. Мада 46. О, таги доми сеюм даем. Таги доми сеюм даем. Гӯш ки гарени шидагӣ бошӣ, як ба як мезанӣ. Эй, чӣ гуфтаси ту? Фаҳмидеси ки мара ту гарени бошӣ ку во мехӯрем. Не, на самом деле ту ку я мирғи, медонӣ амира? Ту фамилияд мирғай, дар ҳамун рожат маълум ай паспорта нигаҳ ки кира мебинӣ. Гӯш ки воимагӣ наки. Айра бе, марди ина биё во мехӯрем. Мада 46. О, таги доми сеюм даем. Таги доми сеюм даем. Як куркаи сиёҳ дорам. Бурукмам сиёҳ. Дар дастам як телефон. Риди намеоя? Гӯш кун, дар ҷое набошӣ, ман мерам ку дар. Фаҳмидӣ? Мард бошӣ бихе биё инҷа матраш дад мекунем. Як хидм тоқа шиштагим, фаҳмидӣ? Давай наки биёш дате дорум. Эбраҷон ямин мумкин аст? Хını xulesam kurkatanamit yamin turşum. Benim xeyab mepuşmuş pagami biyorum metim tamijada. Ebrajon yamin mumkin ast? Салом алейкум. Соз мебахшиям ганда яхкадесам куркатанамит yapuşayım. Арай просто пушида бугардонда ки. Не, мек пушумша пага сар ме дахами ҷаме биёрум метумад. Агар ки малис бисанҷи ки агар маъқул шава бирай хали майли хали о пага сар матрай ҷамиём бу. Хай куте yapuşaymış. Кожинка капун ба. Кожинка ма гуҷо меқапӣ? Не бро, кожинка капун. Ганда яхкадесам бра. Рафтесам кор дорам. Куҷо кор дорӣ? Рафтесам хона. Чӣ кор мекунӣ дар хона? Кор дорам, фаро дорам. Хай чӣ кор дорӣ охӣ? Хонагиё фаро дорам. Ма дар хонагиё ту чӣ кор дорам? Куркара бутае бира охӣ. Пагами биёрум метумад. Бача чӣ хадига азадеси. Раҷон бахшиш агар ягон камбудӣ боша охӣ курката бутае бира хонагиётон. Дода наметунам. Савоб гирифтан намехоҳӣ? Савоб пуршидаге. Савоб нам. Ту вообще ягон гаренӣ? Бача соз гавзам. Просто курката бутае бира. Ман мебиёрум метум номеро татае ма зангат мезанам. Не гуфтесам нафаҳмам гапа. 5 минут метам. Чӣ кор мекунӣ ма пулитра? Бира ходок бухад. Бутае хайпо. Дори як бутае ягон 5000 сомон бутае ман мерам як курка мехарам. Мебиёрум мондагиша тата метам. Гӯш кун биёрам курта татае тамом 100% ай бача нигаҳ ки гарма каи гарм шавм. Ай.
бача, ма ҳамин ҷоям намегирезим, ай? Чокади ту матра нашиносу. Брат, мара мешноса, ҳама мешноса, брат. 100 фоиза биё ҳама. Не, просто я хай мепушум метон та як кадесам, брат. 5 1 минут. Биё кожинка, ма ҳама. Да пешит гарм шавам, да пешит гаршам куката метем, майли? 5 минут метем. Ва? Чизи қимата пан не, намешам. Брат ҷон, биё ҳам просто ҳам куката пушум тамом. Я телефонга та гап заданги. Як. Хая бите, брат. Салом алейкум, бро. Соз теҷи. Шукраҷон як пурсам, та хизмат намекунӣ? Ҳами хунук хӯрдесам як кадагим, ҳам як курката намети як минут пушум ша. Кайф надорум чи дига чи хилм чи пушум. Не, чи кайф мекунам шорума, ҳама 100 фоиза. Не, як минут просто мепушум куркат просто маъқул шад. Хидам як футболка дорум дига чира пушум, хидам як мекунам. Не, мада маъқул шуд, просто мегум ки пушум ша, кани бинум мада мезеба намезеба, пага бурам ай коронам хали бихарам. Ай, брадина залог қимат айда, короче. Чхела, тура якам пагаша, я будаем. Ва. Не, брат ҷон. 100 фоиза. Я он казна гназа? Телефон айда дакиса. Ona açokada. Всё, ним ҷой намегирезим, ҳамҷо 100 фоиза ма баша. Тура ҳама. Хидам барам як футболка дорум мебаби. Тура намегирем, ман намедиздам, абача мо диздам, онандем, брат. Телефон надакисам. Ну, телефон то дакиса бза тамом. Гуфта намешада, насия кисмич. Тура бача ягон чиш. На футболка дорум сразу запишем, да? Майлем як просто як бинум куч хеле. 100 фоиза, я? Ин ҷойда. Hey, Brajon, Franca. Давай, туре. Я давим, гуфтан я бусан ҷе. Ава, ча чокади ту? Бля, Франка да не пацара, ко гав нес ба худо ваҷи фатимона нарен нар. Якми прана, брат, тазик. Гав нес табрик мона. Нека чокадести? Ичи, Франко, снимат кани тамом кадем хона рафтестем. Хона мерай? О, бавелик. Лайк абуна лайк. Салом алейкум бародар азиз, хуш омадед ба канали Нека. Дар видеои имрӯза ҳамин ҳози ма дашмо дар бораи конкурс гап мезанам. Чхеле ки медонен дар канали ману Шарипов, СМ Шарипов ва Шукрулло конкурс гузаштаест, мо худмо ташкил кардем. В общем, ҳама дар ҳамин комментария ёки дар чӣ савол метиҳанд, номеро дар мепирсанд, оли мо хача фаҳмондагиам ҳама шарти шурутоя, мисол конкурса фаҳмондагиам, дар конкурс чӣ хали приза, чанд сум бояд рой кунем, куҷо бояд рой кунем, конкурс дар куҷо мегзара, ҳамира фаҳмондагиам. Не ки бо савол метиҳанд, хай бо мефаҳмонам, ин вазифаи мо ҳаме ягон ҷои чизиш нест. Ма якта ба якта мефаҳмонам. Гӯш кунед бародаро. Конкурсда чанд се приз мошина, хай як дуно приза, сеташ мошина, якмаш сечка объёмни элеганса. Бародаро, шумо худтон медонед ки сечкаи объёмни элеганс ай 60000 болоя, ин минимум нарша. И то агар шинос дошта бошӣ. И як дуюмашта мошини седанай Opel Sedan Astra F-ка чхеле ки мегемша, сеюмда Deo Lanos. В общем, машина состояншон зурай, меша нормале. Сечкара ма гарантия метиҳам, ягон тадам кадоме ки мебрику, ва ма сёнка мекунам, мепартом ки чхали сечкаи ӯ, ма ухали сечка ма намедонам. Да 50000 ёфта намеша, чхали ки калкуляторо меган ку 50000 максимум. Нест ай сечка максимум 50000 да.
чорум ҷои чорум да бардора квадрокоптер мешавад. Квадрокоптер Phantom 3 профессиональный камераи вертолети агар надонен ва дастони призай баъд дарши ҳама телефон мерава минимум телефони A50 мешава ки нархш дар магазин дар ҳамин душанбе айни замон 2250 сомон айни замон хай 2200 сомда арзон кини скидка кунан мегирим. В общем призора ма дар шумо фаҳмондум шарти бозӣ чӣ қадар. Шарти бозӣ 590 рубл пули як билет бародаро рафтестай ҳозир рафтестай конкурс оли тамом шудаги нестай 590 рубл шумо ҳамин через Сбербанк ина картае ки дидестен мегзаронен баъд ҳамун чекае ку чекае оператсиона скриншот мекунен дар ин номерое ки дидестен ҳозир 95721257 дар ҳамин номеро тариқи имо WhatsApp Telegram равон мекунен мо ном фамилиятон қати бародаро фаромӯш накунед ном фамилиятон телефонтон қати менависен рӯй мекунед мо дар ҳамун билет менависем дар як варақча номи рақами билетона менависем ном фамилиятона қати номери телефонтон мисол шумо да обратно рӯитон мекунед ждат кунед конкурса бародар конкурс дар канали SM Шарипов мегзара прямой эфир мешава бе ягон махинатсия дар душанбе мегзара баъд призора мисол чӣ хел метиҳем кадоме ки бурд кард призора хоҳен ҳамун Россия рӯй мекунем хоҳен дар ҳамҷа ягон хештавортон боша мебарем дар ҳамун хонаотон мемонем дар коршава. В общем гуфтем чӣ хали призай чанд сумаи шарти бозӣ илтимос мекунем як илтимоси дигар дар ҳамин номере ки дидестем фақат нависен майли занг назанед ма ҳамаи шуморо успед намекунем ҷавоб доданда нависен ма ҳатман ҷавобтон метиҳум чекора во время роӣ накардем в течение 12 соат обязательно роӣ мекунем барое ки рӯзона кор дорем ҳамаш омадан мегирад ҷамъ мешава баъд ҳамуро мо менависем обратно роитон мекунем в течение 12 соата ягон чихаотӣ нашавем. В общем бародаро ҳамхали конкурс рафтеста ягон майда самниватса накунен ҳама 100% туғрияи 100% билетҳоро харидан гирем баъд соли нав иншоалло рози киша сар мекунем. Тамом бародаро ина номеро ҳама тарафа қоидаи фаҳмондум ягон савол дошта боша бинависен дар комментария бо ма видео мекунам мефаҳмонам. Саломат бошем.